салом алейкум ва подписчикои канали Абдуллотиҷи хубе созе бародаронум боше одамое ки канали моро дастгирӣ мекунед комментариҳои беҳтарин менависед ва чӣ хеле ки медонед дар ин канал нашод нархи навои билет рейсо ва ҳар як видеом дар ҳамин гапҳоам мегӯм бародаронум аэропорт дамадед ва деем ҳама тенҷаи нашод проверкаам мақсад созай метавонед ки бе ташвиш биёй кадоме ки рафтанияй парвоз куна ва шод нарх навои билети Москва душанбе 21500 24600 в общем ҳар хел мехарам билета Узбекистон ай 6 то 12 тара хайдестен ҳар як видеомда мегем бародарон ва чӣ гуфтанем охири видеомда як сурата мемонам ки як бародар хоҳиш кардага ки ҳами одам я 12-15 рӯз шидае ки нестай агар ягон кас бина ба ҳар ҳол хай бо хабардор куна хубтара в общем хоҳиш кард барои аввай мемонем ша баъдан чӣ гуфтанем дар як видеом ду бародари дигада билет гирифта будем ки билета гирифтем дига телефономона набардоштам пулмона надода буданд ва бародарои тоҷик занг задиянд ки ёфтиянд шон ҳамводам чиста уважение ҳурмат гап нестай шумода мақсад иншалло бо алоқамон мекунам турдиш мекунем гап нестай мақсад ва чӣ гуфтанем салом алейкум ака я минутам ё ака я биё ака хуби тенҷи ака кор боро хубай душанбе мери акаҷон билета чанқа харидӣ 21500 чанқа пеш харидӣ ака 4 рӯз чида 4 рӯз чид самолёти Somon Air дихтир спориша чӣ хеле кардӣ ака якам дар баландтар гавзани бо хуб гап неста акаҷон мақсад ки чиста анализ бурде 3000 рубл мақсад бугемшон ки карта набоша намешаванд карта қати бояд ки сайти лабарҳӣ медрои ном фамилия отчество ба задани паспорт ҳамаша менависӣ баъдан мери карта қати платит мекунӣ ва баъдан мери анализ мескорӣ хай иншалло ки бега чхела аэропорт пури тоҷикая мақсад ки бе ташвиш биёянд ҳамашон бираванд ва вака ки нав рафта камтарак изо каши рости видеода наём хеле дака як бор билет да сӯхта будӣ авай нақл кир насӯхта будӣ ва атмени чида буда в общем уам душанбе буд у рейса атмени чи 11:45 хеле ҳолато ҳам мешава мақсад ки атмена мешава ва он акае ки ози рафта гуда рости гап билети Самарқанд гирифтагӣ будем худмон гирифта будем ва в общем занг зад омадем мега ки самолёт парвоз кардаем мо у билета гирифта будем соатои 8 нависта будем дар билетиш регистратсияш барвақттар сар шидай ва модам авиакассамон роӣ накардай хай виноват моем ку я билет сӯхтем хай туғрия бо иншалло бега рейс Ташкент да навистем ша гап неста акаҷону баъдош гапҳои қабеҳ менависанд гуфтиам гапҳо хая ки хеле любой чӣ дора бош аҳамият наметем 100%. ҳамин чиз дига ака ҳамин нашод раҳо маҳкам мешава меган раҳо маҳкам мешава меган ҳар як видеомда аҳамият метем меган раҳо маҳкам мешава чӣ гуфтанем нашуд ҳамиш ки мега дар бораи видео ки раҳо маҳкам мешава ё ки намешава и ҳеҷ када маълум неста якм и ягон кас маълум неста у солака мо даҳанҷа телешка кор мекардем парковкада телешка ҷамъ мекардем ака ҳеҷ гап хабар набудам чӣ хел ки ози гапгапа у вақтам ҳам ки гапгап буд ҳамин 15 яке фирмамона маҳкам кардан яке карантин шид рестора маҳкам кардаган я ози ё Москва да карантина мақсад ресторанош бедихтир намондастан баъзе рестораноша маҳкам кардаган лекин ҳози дар рейсо зарарша расондагӣ нестай парвоз кардестай ҳам Узбекистон рейсо 100% рафтестай ва ира мо ҳам намедонем ҳеҷ кам намедона ки маҳкам мешава намешава ка гуфтам метонем ки озгашта маҳкам шидагӣ нест намегем ки маҳкам намешава буд намегем ки маҳкам мешава барои ки маълум нестай ва хай ай шумо подписатся лайк номром бо дар комментария ҳастай мақсад метонед ки занг занед билетоя пурсе ё ки билетотона бигирем
боше.